имсол маҷмаи Истиқлол ҷойи аслии сайругашти сокинону меҳмонони пойтахт аст. Ин макон шоми дирӯз 8 сентябр бо ширкати президент Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ шуд, ки бо санъати меъмории миллӣ бунёд шудааст. Жаркинбай Акжаров ҳамроҳ бо хонаводааш аз ноҳияи Баландкӯҳи Мурғоб ба пойтахт омадааст. Ӯ мегӯяд аввалин маконе ки тамошо кард майдони Истиқлол буд. таъссуроти ман аз тамошои пойтахт бисёр хуб аст. инҷо рӯз то рӯз зебо мешавад. мо ҳамроҳ бо хонавода ҷашни 31-солагии Истиқлолро дар пойтахт мегузаронем. ин барои ман ифтихор аст. мақомот мегӯянд майдони Истиқлол ва маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлол бо ҳадафи ҳифзи арзишҳои тарихиву фарҳангии мардуми тоҷик бунёд шудааст. дар дохили маҷмӯаи Истиқлол, ки аз 14 ошона иборат аст, осори тарихиву фарҳангӣ ва асарҳои рассомону ҳунармандон ба намоиш гузошта шудааст. имрӯз низ аксари сокинону меҳмонон мехостанд аз ин макон дидан кунанд. чизои тарихӣ, чизои кӯҳна, омадагӣ ҳамаша дидем, зебо, бисёр хушокадагӣ. нарху наво ба халқи худмон хеле қимат аст. ходаш гуфтааст 40 сомонӣ, ин чизи ба халқи мо тағйир намегирад. хеле нарху як хеле пул дора, як хеле надорад да. хоҳишмандони тамошои ин макон кам нестанд, вале нархи вуруд ба дохили он, ки мисли осорхона аст, барои бархе гаронӣ мекунад. нафароне ҳам, ки ноумед аз ин ҷо мерафтанд, кам набуданд. ҳамҷа қимат буда, гӯдако да 10 сум, калоно да 40 сум мегӯянд. сокинону меҳмонон мегӯянд, агар нархи тамошои дохили ин маҷмӯа дастрас шавад, ҳама метавонад онро тамошо кунад. خودم به شکل تنقید کردن نمیگویم، لیکن یک تا چیز است که اگر خش شاید یا نرخش ارزان تر کنونن، مثال البته یگون پهلوهای دیگر مصرف باشه به نظر داشته باشند، با این خوبتر میشد. مثال یا برای بچه ها اگر که مثال این فکری من البته برای بچه ها اگر بیپول کنن، بسیارها پدر و مادرها برای چرخ زناندن میبره تا که مدنیتش وسیع شد. ин маҷмӯаро дар як соли ахир ва бо тахриби чанд маҳаллаи бузурге аз пушти донишгоҳи омӯзгорӣ то кохи ваҳдат сохтаанд. ҳоло маълум нест барои иҷрои он чӣ қадар пул харҷ шудааст, аммо бисёре аз сокинони пешини он маҳал мегӯянд хонаву дари ободӣ худро аз даст доданд. тоҷикистон 9 сентябри соли 1991 истиқлолият ба даст овард ва ҳамагӣ чанд моҳ баъд дар гирдоби ҷанги дохилӣ уфтод. тоҷикистон беш аз 70 сол як ҷумҳурии зери итоати шӯравӣ буд.